Мурғобиёт мешинохтам табан. Овбозишон овардам, қовбозӣ кунан, ҳамин мурғобӣ қовбозӣ кунан, бо мебар маҳкамшон мекунам. Мегӯм, ки ҳам кади ҳамаш давидан омадан. Сафеди сиёҳанда мурғобӣ. Ту чо кади? Куҷо гаштӣ? Ман ҳам рост гап, ман кам тара кор доштам, як дидиму танҷара қатъиан мурғобиёт пеш омадам, гуфтам, бинам та боҷа. Не, гап нест, боҷа. Ҳама тинҷа охи. Меша. Боҷа? Ҳами як чиза сахт ҳайронам, бовар кун. Шуба? Инам хай, ҳами Тоҷикистон ҳамаш тоҷикема, тоҷик. Тоҷик. Инами неки лаҳҷаомон дига. Охи, лаҳҷа, о, ҳар ҷо ҳар хел гап мезанам охи. Лаҳҷа, лаҳҷа гуфтаган охи. Мега забони тоҷикӣ бидуни лаҳҷаҳош ҳеҷ аст. Ҳамин як ҷой, баъзе ҷош мера ҳарфи а надора, баъзе ҷош мера ҳарфи мечитариш нест. Як ҷода ҳарфи ара хуш карда. Хуш кардаги. Рост мегӯ. Сапаловира, столовира сапалови мехонад. Кам хела. Ман хай ки мо ҳами адабӣ хондагӣ, адабӣ хондагӣ, инами ягон қишлоқ, ягон ҷош мерам, кам кам зуру меоям. Туда чӣ? Не, ман забони ман рули гидравлика, любой истифода мекунам, любой лафз хати гап мезанам ман. На, Прямой эфир мо, любой лафз хати, любой. Ҳама ҳами лаҳҷаи ҳами тоҷикаро намедонӣ? О, ҳамаша медонам. Хайр, ку ман як савол мегӯям, ҳами хеле як калимаро мегӯям, ки ба ҳамун лаҳҷаҳо гап зан. Бугӯ. Хайна, нигоҳ кун. Чӣ кор карда истодаӣ, дар куҷои, инҷо биё. Чӣ кор карда истодаӣ, дар куҷои, инҷо инҷо биё. Биё. Ба забони кулобигӣ гап занам? Кане. А бача, дар куҷоӣ, чӣ кору бурдаӣ, иҷа биё. Инам хеле мешава. Хай, бо ку ягон, масалан, ина вилояти Суғд. А, вилояти Суғд. Дар куҷоҳом шумо, чӣ кор бор бибанд шумо, инҷо биятон охире. Ай, суғд меша. Ҳана, мақсад ина лавлави дарёи Вахш усу бигир, агар Нораку Ёвону бигир, чӣ кор кисодӣ, дар куҷои, иҷи биё, э ин ёвонигӣ мешавад. Ту нағз буда ягар. Бо ина Данғара, ка ҷои Данғара хумони хел мешавад. Дар чои чо кеси, иҷи биё. Не, чодаи. Чодаи, чо кисодӣ, не. Чокадеси. Чо кадаси, иҷа биё. Иҷа биё, меха мешавад. Ака, мо кам кам самтудагӣ кардем, хел мекашад. Ма правилаша медонам.